Дahana маркази ҷамоати даҳанаи шаҳри Кӯлоб, яке аз калонтарин деҳот дар кишвар. диёри олимону донишмандон, ҳунармандону варзишгарон. давоми бештар аз 30 соли даврони соҳибистиқлолӣ даҳана ҳам дар радифи рушду пешрафти деҳоти дигари мамлакат ободу зебо гашта, иншооти нави хизматрасон, мактабу боғча, бозор дар хизмати мардум қарор гирифтанд. айни замон дар даҳана як омӯзишгоҳи касбии техникӣ, 3 мактаб, 2 бемористон ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ фаъол мебошанд. даҳанаро аслан диёри варзишпарвар номидан мумкин аст, зеро ҳанӯз соли 1967 асри пор футболбозони ин ҷамоат дар мусобиқаи умумиттифоқӣ «Золотой колос» мақоми аввалро касб карда буданд. волейболбозони дастаи даҳана бошанд, ҳама унвони устоди варзиши тоҷикистонро доро буда, дар чандин мусобиқаҳои бузург шарафи собиқ вилоят ва ҳозира шаҳри Кӯлобро ҳифз кардаанд. намуди дигаре ки дар ин ҷо сахт маъмул аст, гӯштини миллист, ки инак мақоми дунявӣ касб кард. мисли соҳибкорони дигари манотиқи кишвар, соҳибкорони ин диёр низ сиёсати варзишпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда, дар бунёди толору варзишгоҳи варзишӣ саҳм мегузоранд. ва имрӯз мо дар бораи фаъолияти чунин як толори варзишӣ қисса хоҳем кард. онҳо бештар аз 80 нафаранд, ки дар як толор машқ мекунанд. машқи якрӯзаи онҳо бошад, аз давидан дар болои кӯҳ шурӯъ мешавад. онҳоро 2 мураббӣ таълим медиҳад. яке дар берун машқҳои сабуки ҷисмонӣ мегузаронаду дигаре дар толор нозукиҳои гӯштини миллиро. машқҳои мо гузаштаестем дар ами кӯҳҳо, дар ами саҳрҳо, ами дар боди ҳавои тоза мутобилан ба ами бачаҳои деҳа. мо якум машқҳое ки мегзарем дар ами кӯчаву дар ами кӯҳҳои ами саҳро боди ҳавои тоза дорад. баъди ин машқҳое ки дар ин саҳрҳо гузаштем, баъди дар толор мегзарем машқҳои толориро. дар толори мо 80 нафар тамин мекунад, аз синфи 1 саркаргӣ то синфҳои 8-9ро. тӯли 8 моҳ мешавад ки мо машқона давом додаистем. чанд гурӯҳ аст? 4 гурӯҳ. 4 гурӯҳ 20 нафарӣ дорем. духтаро ҳам ҳастанд? духтаро ҳам ҳастанд. Як духтар дорем. ҳозирашта як духтар дорем. пештар дар ами деҳот хеле толори варзишӣ набуд. имрӯз ки ташкил кардан толори варзиширо имрӯз мо таъмин кардаистем. 80 нафар дорем. бо хоҳишмандо ҳастанд. мумкин ба рӯзои наздик бо бисёртарак шавад. 800 нафар зиёд мешавад. вазъияти машқинишон насозанд, ай формошон насозанд. вазифаи мо фақат тайёр кардани шогирдо. мо умедворем ки аз байни ҳамин шогирдҳо 80 нафар ки ҳамин имрӯз мо тайёр кардаистем, пагоҳ байрақбардори миллати тоҷику тоҷикистон шавад. диёри даҳана хеле диёри мардхез аст ва чеҳраҳои саршинос дар соҳаҳои мухталиф, аз ҷумла дар соҳаи варзиш ҳам дорад ва ин наврасоне ки дар ин толор машқ мехӯнанд усулан мехоҳанд ки мисли онҳо бошанд. дуруст аст? бале. тӯли 8 моҳ мешавад ки дар ин ҷо тамрин мекунам ва ман мехоҳам дар оянда мисли варзишгарони ҷамоати деҳоти даҳана бишавам ва номҳо онҳо Ёқубов Бобо Мирзоев, Шариф Мирзоев, Сафар номбардори ҷамоати деҳоти даҳана ва Тоҷикистони азизи худ бошам. офарин. Мерафшон, чанд вақт шуд ки машқ мекунӣ? 8 моҳ. хуб, синфи чанд мехонӣ? 3. туро ба инҷо ки овард? падарам. ман дар байни ҳамин бачаҳо мехоҳам ки чемпион шавам. офарин. тӯли 8 моҳ мешавад ки дар ин толор машқ карда истодам ва ҳар саҳар мо ба торҳои ин кӯҳҳо омада машқ мекунем ва дар толори худ рафта идомаи зиёд медиҳем. ман мехоҳам ки дар оянда мисли Расул Боқиёв варзишгари хуб шавам ва асили пешвои миллат бошам. бисёр хуб. дар синф чанд мехонӣ Ризвонҷон?
صنفی 5. машқоят ба хонданат халал намерасонад? نه نه кадом фанро аз ҳама зиёд дӯст медорӣ? ماتемاتیکا. математика. хуб медонӣ математикаро? بله. хуб дар хонаи шумо ягон касе ки машқ мекунад? نه تنها من. танҳо худат? хуб ки туро овард ба ин толор? از روزی که این تالار کشوده شد من خیلی خرسند شدم و به پدرم گفتم. پدرم گفت که به تو اجازه رفته در آن تالار مشق کن و آینده خودت را پیش بر، ورزشکاری خوب شو. ин толори замонавӣ ғайр аз машқгоҳ инчунин аз толори машқи бадан иборат аст ки барои обу тоби бадан хело мусоиду мувофиқ аст. дар як гӯшаи он бошад акси беҳтарин гӯштингирони даҳана ки муддатҳои мадид номбардори ин диёри мардхез буданд овезон шудааст ки ҳамчун воситаи тарбия ва рӯҳбарандӣ ба насли ҷавон хизмат мекунад. мураббиёни солхӯрда ки дар собиқ мавҷудияти чунин шароитро орзу мекарданд аз бунёди чунин толор истиқбол мекунанд. собиқ колхози амиршоев ва имрӯза ҷамоати деҳоти даҳнаи ноҳияи кӯлоб яке аз сарзаминҳои амин варзишгарпарвар мебошад ки бо махсусан аз амин варзиши гӯштини миллӣ ки дар пештар дар давраи собиқ шӯравӣ дарвешонҳо мегӯштанд паҳлавонои ҳамин диёр амин майдондорӣ карда шаъну шарафи ҳамин диёрро дар ҳамон дарвешонҳо мебардоштанд ва имрӯз ин толори варзишии зебои нозанин мебинем ки аз ҳамаи таҷҳизотҳо замонавӣ то ҳатто ба ҳисобҳои компютерӣ таҷҳизонида шудааст ин толори варзишӣ ва имрӯз ин писарбачаҳое ки дар ин толор тамрин мекунанд боварӣ дорем ки ин давоми силсила ҳамон паҳлавоное ки дар пеш дар ин сарзамин баромада буд ин давомдиҳандаи ҳамон паҳлавонҳои гузаштаанд ва боварӣ дорем дар аз устодшон умеҷон ки ин аз силсилаи паҳлавонҳои мирзо шеравалиҳо мирзо авлиёфо ҳастанд. боварӣ комил дорем ки дар натиҷаи тамрин ин писарбачаҳо ба камол расида бо сари баланд номбардори ин диёр ва номбардори миллати азизи тоҷик ва тоҷикистони азиз мешаванд. боварӣ комил дорем ки аз байни инҳо чемпионҳо мебироянд, қаҳрамонои ҷаҳон ба варзиш мебироянд. дар ҷавониҳои мо хеле толоро набуд, ҳасус мехӯрдем. имрӯз аз ҳаяҷон гап задан мушкилтар шудааст. мебинем ин толори варзиширо ки мо чизе кардем, варзиш кардем, дар ҳамон дарвешонҳо кардем. хеле шароитҳо набуд ки мо ба варзиш машғул шавем. ва боварӣ комил дорам ки ба дастгирии пешвои муаззами миллат ва дастгирии ҳамин бачаҳои саховатманд, соҳибкорои саховатманд нашъ нумӯ мекунад дар ҷамоати деҳоти даҳана. ба ғайр аз варзиш бо аз байни ин писарбачаҳо мумкин оянда дастаҳои футболи хуб бирояд, волейболи хуб бирояд. умед ҳаст. хулоси калом изҳори ташаккур баён мекунам ба ташкилкунандаҳои амин толори варзишии замонавӣ. саломат бошед. албатта ки баъди ин қадар шароитҳои мо пештар яъне мушкилтар буд барои тамрин намудан, барои обу тоби бадан ин хел имкониятҳо мо надоштем ва аз вақте ки толор кушода шуд ҷавонону наврасон ба ин ҷо омада ба обу тоби бадан машғул мешаванд. толори мазкур дар шафати мактаби рақами 16 ҷойгир аст ва ин албатта барои ҷалби бештари наврасон ба гӯштӣ мусоидат мекунад. наврасону ҷавонон баъд аз дарсҳо омада дар чунин толорҳо яъне тамрин менамоянд барои обу тоби бадан ва гӯштини миллӣ ва онҳо дар оянда мехоҳанд ки номбардори тоҷикистони азизи хеш бошанд ва тибқи нақшачорабинии раёсати кор бо ҷавонони варзиши шаҳри Кӯлоб ва инчунин дар якҷоягӣ бо
ҷамоати деҳоти Даҳана нақшачорабиниҳо таҳия намуда мусобиқаҳои варзишӣ дар ҳамин толор гузаронида мешавад. Вобаста ба ҷашнҳое ки дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ҷашн гирифта мешавад ва маҳаллӣ ҷашн гирифта мешавад, мусобиқаҳои варзишӣ гузаронида мешавад. Хапиди ами даст хати мустаҳкам мекарди. Вақти скала мешини, пора мебари бари хоб, мана шиштем, кашидем. Даст хати кувай даст. мо дар ин тӯли 8 моҳ мешавад ки дар ин толор ба тамрини ами ҷавонон наврасон сару кор мегирем. муаллиме ки дар берун бо онҳо варзиши сабукро мегузаронад, ман дар ин толор инҳоро ба машқҳои гӯштингирӣ, гӯштини миллии тоҷикӣ тамрин мекунам, медиҳам ва зиёда аз 80 нафар дар ин толори варзишӣ тамрин мекунанд. иқдом гирифтем ки аз ин ҷо чемпионҳои хуб бароварда байрақбардори ҷумҳурии Тоҷикистон бошем. албатта фаъолияти чунин як толор ва боз чандин майдону майдончаҳои варзишӣ дар пешрафти варзиш дар ҷамоати Даҳана мусоидат карда дар тарбияи ва тандурустии ҷавонону наврасон нақши вижа мегузоранд ва ин ҳама албатта боиси шукргузорист. این تالار و ورزش میدانچه‌ای که امروز با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی امام‌الملک رحمان بسیار دستوری خوب داد به صاحبکاران که چنین تالارها و ورزش‌ها و میدانچه‌های اسپورتی رو به تکمیل برسانند که جوانان از سطح دهه برآمده به شهر، از شهر به ولایت، از ولایت به جمهوری به دیگر مملکت‌های همسایه رفته همونجا نامی تاجیکستان رو بردارن و پرچمبردار جمهوری تاجیکستان شود. امروز بسیار فضای آزاد و آرام در ما آسایشته زندگی داریم. از این شکرگزاری کردن همون در کار. مینداری خود را به پیشوای ملت به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام‌الملک رحمان میرسانیم که چنین تالارهای ورزشی در شهر و دهات ما ساخته و استفاده داده شد که این جوانان امروزه به ورزش مشغول هستند. باوری کامل داریم که نامبردار تاجیکستان نامبردار پرچم ما میباشند. در عرصه بین المللی باوری کامل داریم که نام این دولت زیبا منظر ما را بلند میبردارند. روزی تشریف ما مراسم سپاریدن تحفه‌ها به غالبان مسابقه نوبتی برگزار شد و دستاندرکاران برای غالبان البته مدال و تحفه‌های خوب خاطروی تقدیم کردند. طول یک سال در این تالار ورزشی جماعت دیهات دهنه مشق تمرین کردم. من مینداری خود را میگذارم که در این دهنه این خیلی زل تالار رو برای ما جوانان ساختن. من در این مسابقه در وزن 45 کیلو سزاوار جای اول شدم. من میخواهم در مسابقه جمهوریایی و بیرون از جمهوریایی اشتراک نموده پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. البته برگزار شدن چنین مسابقه ها در این تالار از روی نقشه طرح‌ریزی شده کاری بوده با این نورسان در راه رسیدن به اهداف اصلی و اصولی که غالبیت است کمک میکند. اما نقطه اصلی پیاده گشتن یک عمل جوانمردانه و تندرستانه در بنیاد این گونه یک تالار ورزشی است که ده‌ها کودکان و نورسان را به هم آورده است که آنها ادامه بخش کار پدران و بابایان خود باشند. یک سنت خوب ورزشی مردمی را دستگیری کنند، به ورزش نزدیک باشند و از کاری بد دور و فردا در همه سمت و سو پرچم برداری وطن عزیز خود شوند. البته امیدوار هستیم که
از دیار دهنه که خیلی دیار مرخص و ورزش پرور است، اصلا چهره های سرشناسی ورزش تاجیک فردا خواهند درآمد. البته اینها همه امیدهای آینده ورزش تاجیک است. مبارکتون باشد.